салом алейкум бародарои азиз. Хостам ҳамиш суруди модара ба кулли модарои Тоҷикистон бубахшум. Модарҷонои азиз, худованд ҳамеша нигаҳбонтон бошаву ҳеҷ вақт дарду ғамтона набинем. ҳамеша дар лаботон ханда бошад. алал хусус мебахшум барои модарҷони худам. очаҷон, худованд нигаҳбонат бошаву худованд дарди ғамта набинад. очаҷон, зинда бошем модарҷонои азиз. осмон осмон ситораҳот 120 мо азми сафар кардем модар бигрист. осмон осмон ситораҳот 120 мо азми сафар кардем модар бигрист. ай модари ҷон, гирьяи манои ту чист? баъд аз сари ман бачаи дӯстдори ту кист? ай модари ҷон, гирьяи манои ту чист? баъд аз сари ман бачаи дӯстдори ту кист? борон агар бибора замина гул бикора. борон агар бибора замина гул бикора. паррандаҳо бихонанд суруди сабзазора. паррандаҳо бихонанд суруди сабзазора. зинда бошед очаҷоно, худованд нигаҳбонтон бошад. ҳамеша дарди ғама набинед.